مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. ассалому алайкум кадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. бо хоҳиши сершумори шумо тарзи таҳияи ҳалвои сафедак, ҳалвои идона ва ҳалворо мо имрӯз аз равғани хазар тайёр мекунем. албатта ҳалвои сафедакро бо маска, бо равғани гӯсфанд тайёр мекунанд ва мо имрӯз чун бештар духтарҳоам хоҳиш карданд ки шакли камхарҷашро нишон диҳем, барои ҳамин равғани хазар мегирем. он дар ҳама мағозаҳо ёфт мешавад ва ҳамагӣ инҷо 450 грамм равған ҳаст. ман танҳо нисфи онро мегирам, яъне тақрибан 250 таашро мегирам, барои он ки медонед ки ҳозир қариб ки хеле кам ҳалво мехӯранд ва ҳозир шириниҳо ва пухту пазҳо ки хеле зиёд шуданд. дигар чанд соли охир аст мо қариб ки ҳалво намекунем, барое ки ҳалвоҳо дигар мардум кам мехӯранд. барои ҳамин 250 тақрибан нисфи ҳамин 450ро мегирам ва равғанро мо доғ мекунем. албатта ин корро шумо метавонед накунед, вале мо барои чӣ мекунем? барои он доғ мекунем равғанро ки ширин шавад ва дар вақти хӯрдан бӯи равған ҳис нашавад. ва камтар ҳамин равған ки камтар дуд баровард, тамом оташро хомӯш мекунем. яъне ҳамин камака ки дуд баровард, тамом оташро хомӯш мекунем ва ним қошуқча намакро об андохта камака ба равған меандозем, то ки равған ширин шавад ва тамоми анамун талхияш ё ки дар таркиби равған ягон чизи зиёдатӣ бошад, таҳшин шавад. барои ҳамин ҳозир мо ҳамин амалро иҷро мекунем ва бори дигарам такрор мекунам ки агар шумо нахоҳед, шумо метавонед ин корро накунед. ва ҳозир бубинед ки равған такшин шуд ва мо фақат равғанро полонида ҳамун қабати болоиашро мегирем, қисмати софашро ва боз ба он як қошуқ равғани гов, равғане ки дар хона тайёр мешавад, меандозем ва баъдан барои 250 грамм 1.5 паймона орд меандозем. ордро на бояд зиёд андозем ва на бояд кам, яъне ғафсии он бояд, ҳозир нишон медиҳам ки ғафсияш бояд чӣ қадар бошад. агар ҳалво аз ҳар орди зиёд андозем, ҳалвои мо ҳам бомаза намешавад ва ҳам ман сифаташ хуб намеояд. ғафсияш бояд анамин қадар бошад, чӣ хеле ки ҳозир дар навор мебинед. яъне инҷо 250 грамм равғани анамун хазар буд. як қошуқ мо равғани гов меандозем, нахоҳед метавонед наандозед. ва барои санҷидане ки тайёр шудааст ё не, баъде ки таф медиҳем, онро як қошуқча аз гирифта ба об меандозем. ҳамин ки дар об андохтему садои ҷаззасти он баромад, ҳалво тайёр шудааст, яъне тақрибан 5-7 дақиқа. ва омода шуданашро бори дигар такрор мекунам, бо ҳамин месанҷем ки як қошуқ гирифта дар оби сард мерезем. агар ки ҷазз гуфт ба гуфти тоҷико омода шудааст ва акнун ҳалворо ба зарфи дигар мерезем. зарфи сирдор бошад беҳтар аст. ҳалво ҳоло ҳам гарм аст, онро ба ист мекобем ва имрӯзҳо ки ҳаво гарм ҳаст, аз тагаш боз дар як шоҳкосаи дигар оби сард гирифта мемонем
барое ки ҳаво гарм аст, ҳалво метавонад ки сӯзад. Агар ҳалво гузарад ё ки сӯзад вай дигар сафед намешавад. Барои ҳамин ин корро мекунем. ва акнун вақте ки ҳалвои мо пурра сард шуд ва каме шах шудааст, хеле ки мебинед, акнун онро кафк мезанем. ҳамин онро ҳамаро бинед аллакай шах шудааст. онро боз пора мекунему кафк мезанем. ва баъди кафка задан баъд пудра шакарӣ меандозем. ҳалво акнун тайёр шуд. дар охир ба он каме ванил меандозем ва пудрашакарӣ. Пудрашакарӣ барои ҳамин миқдор 400 грамм кофӣ аст, вале ширин ва ё камширин буданаш вобаста ба хоҳиши худатон аст. Чашед, агар бинед ки ба шумо боз ширинтар маъқул аст, боз бештар андозед. агар не, барои ҳамин миқдор 400 грамм ба фикрам кофӣ аст. ширинияш бори дигар вобаста ба хоҳиши худатон аст ва боз кафк мезанем. ва аланакнун ҳалвои мо пурра омода шудааст ва чӣ хеле ки мебинед ба мисли яхмос ҳам маззааш ҳаст, ҳам шаклаш ҳаст. ва акнун онро ба лалаи дигар мегирем ва ба муддати 1 соат дар яхчол нигоҳ медорем.